падаре ки 7 сол дар орзуи фарзанд буд, аммо тақдири илоҳиро бинед ки ҳамон рӯзе ки фарзанд ба дунё меояд, падар ин дунёи фониро падруд мегӯяд, яъне аз ин дунёи фонӣ чашм мепӯшад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. бародарони азиз ва хоҳарони меҳрубон, аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам барои ман лайки шумо лозим нест. танҳо аз барои аллоҳ ҳамин қиссаро хуб гӯш кунед. иншоаллоҳ бар фоидаи ҳамаи марду занҳо ҳаст. бале, ин қисса қиссаи сохта нест, қиссаи бар дурӯғ нест, яъне ҳодисае ҳаст ки дунёро ба ларза даровард. марде бо номи Ҳасан Маъруф пас аз оиладор шудан 7 сол фарзанд надид. бо ҳамсараш сабр карданд. ҳар он чизе ки ҳаст аз худованд медонистанд. аммо Маъруф дарде дар дилаш дошт ки хуруҷи дил буд. ҳамеша мегуфт: худоё, ҷонамро нагир то давом ёфтани насламро набинам, гуфта дуо мекард. ҳамин тавр баъд аз 7 сол фарзанддор шуд. ин хабарро шунида давон ба таваллудхона барои дидани фарзандаш рафт. ҳангоми писарашро дидан хурсандиаш ҳадду канор надошт. чунон шод буд ки ҳеҷ падар мисли ин шод нашуда буд. Маъруф ба вақти падар шудан ҳам расиду, аммо аз таваллудхона баромадан барояш муяссар нагашт. бо сабаби дарди дилаш амонатро ба ҳақ супориду дунёро тарк кард. бале, ин ҳолате ҳаст ки ҳеҷ кас, не марду не зан, чунин ҳолатро намехоҳанд. ҳамин тавр сухани ҳамсари Маъруф ҳамаро ба гирья даровард. ин чӣ сухан буд? мегуфт: орзуятон ба армон нарафт, насли шумо давом меёбад. бале бародарони азизу хоҳарони меҳрабонам, байни мо ҳаст баъзе марду занҳое ки оиладор мешаванд, 1 сол ё ин ки 2 сол фарзанддор нашаванд, зуд тасмими ҷудо шуданро мегиранд. байни онҳо ҷангу ҷанҷол содир мешавад ва баъзе оилаи ҷавонро хуштуманҳо чикор мекунанд, аз байн мебаранд. ин ҳодисае ҳаст ки ҳеҷ падар намехоҳад. тақдири илоҳиро бинед ки падар 7 сол дар орзуи фарзанд мешаваду, аммо ҳамон рӯзе ки фарзанд ба дунё меояд, ин дунёи фониро тарк мекунад. бале, ин ҳама аз тақдири илоҳӣ аст. умедворам ки шахсоне хуб фаҳмиданд, хуб дарк карданд маънои суханҳоро. ба фикри онҳо хеле қиссаи хубе ҳаст. аммо ҳамон шахсоне ки ба маънояш сарфам намераванду хулосаҳои бад мебароранд, комментарияҳои дашномҳои зиёд менависанд, худованд шуморо низ дар роҳи рост ҳидоят фармояд. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.